ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми дураи ватан. Имрӯз 25 ноябри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯши арзон дар канали Саудо ТВ пешкаштон мешавад. Тамошо кунед бачаҳо. баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, чизе ки барои реклама бошад, дар WhatsApp муроҷиат бикунед. дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram, дар Telegram, дар Somontaji, дар Одноклассика ва дигар сайтҳо рекламач мекунем, фурӯшта мегузорем. ва дар 4 YouTube канал реклама мекунем ки ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда кортона тамом кунем бачаҳо. имкон бошад лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед. аз куҷо хона, замин, квартира дар корай таги комментда нависа монед. навора шурӯъ мекунем. ба ҳамаатон тамошои бафарғат бача азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Московский област кор мекунем, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат, прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеҳ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯ. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстони азиз, ҳамин ака мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз. мада замин дар кӯрай аз шаҳри Ваҳдат тарафҳои Чиламазор ёки Андигон боша, агар 6 соти хай, 7 соти хай замин дар кӯрмай мехарм мега. кадумитон ай Чиламазори Ваҳдат ёки Андигони шаҳри Ваҳдат 6-7 соти замини фурӯшӣ дорен, ин ҳамин рақамҳои WhatsApp ахирш 0101 да метонен муроҷиат бикунен. ҳамин ака заминхарай, ҳамин хеле эълоно кадумида дар кор бошад дар WhatsApp нависен, ҳамин хеле нависен, мо эълон мекунем бачаҳо. оиди масъала акада занг занед. мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи Хуросон, ҷамоати Садриддин Айнӣ, деҳаи Партсезд мега, Партсезд қарор дорад. сеҳуҷрага, масоати 8 сотих замин 150 000 сомонӣ нарх дорад. 150 000 дар Партсезд будааст, деҳаи Партсези, ноҳияи Хуросон, ҷамоати Садриддин Айнӣ. 150 000 рақамҳои имо, рақамҳои WhatsApp дар рӯи экрани шумо. ба дили пир муроҷиат карда метавонед. свет дора, ов дора, ҳавзи 10 тонага дора, бо соли 2016 сохтагиай, бо лои блок сохтагиай. хонаҳо 3x5, 3x4, 3x6 размерош. мактаб дора, масҷид дора, беморхона дора, ҳуҷҷат, сертификат дора. ремонтиш миёна оддӣ, кредит намешавад. суми нақд 150 000 сомонӣ. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дуэтажа ҳастае ки дорои 2 ҳуҷра, масоати 1 сотих замин дора. савдо мешавад. дар ноҳияи Ҳамадонӣ қарор дорад дӯстони азиз. 138 000 сум нарх дорад. духонага 1 сотих замин 138 000 дар ноҳияи Ҳамадонӣ, калхози Лелин, пеши мактаби 52. сексия мега. хона заминӣ нестай, доми деэтажа, хона дар якум этаж, 1 сотих замин дорад. дӯстон, савдо мешавад 138 000 сомонӣ. нархи зур дӯстон. одамое ки аз калхози Лелин пеши мактаби 52 хонахар ҳастен, ина акада занг занен, далши масиҳат када бигиренаш.
روی اکران شما واتساپی صاحبخانه 138000 سامانی. زنگ زدم از یکنین. میگذاریم با سیومین خانه فروشی نزدیک حولگی. خانه فروشی نزدیک حولگی است که مساحتی 10 سوتیق زمین دارای 3 حجره در پشتی زاستاوی 4 ناحیه فرخورده قرار دارد. پشتی زاستاوی 4 متر زندگی میکنی. 230,000 نرخ دارد. دارای 3 حجره، مساحتی 10 سوتیق زمین. آدمایی که از فرخور خانه نزدیک حولگی با نرخ دسترس خواهش کردن، انا همیشه معاینه نوار کرده پیشنهادتون کردیم بچو. بعدم باز از کجا خانه زمین کوارتیر در کارتونای در امی تگی کامنتاریا، تگی ویدیو کامنتاریا داره نویسنده مانین خدا خواهد حرکت میکنیم که نوارتون بکنیم. بعدا مردم طلبات نگاه میکنه، میبینه که از جاشون طلبات هست، بعدا خانه هاشون نوار میکنیم، رکلام کرده فروش هم میگذاریم بچه عزیز. 230,000 میگذاریم بعد چهارمین خانه فروشی نزدیک حولگی. دوستان خانه فروشی نزدیک حولگی است که مساحتی 3 سوتیق زمین دارای 1 حجره در شهرک فرخور قرار دارد. 1 خانه داره، 2 تقسیم کردنیم. 1 خانه دروازه کلان حاجتخانه 3 سوتیق زمین قطعی میفروشیم 155,000 سومانی. کدومیتون که میخرین قطعی اکا چخ کرده بگیرنش 155,000 سومانی. دوستان نرخ‌های زور موندستیم. امی دانی مامین خانه ها را بسیار روان میکنن، بسیار سودا کشید، بسیار روان میکنن. بعد امی ارزان تراش هم بسیار موندستیم، چون که وابسته به طلبات ایده. اینایی کچلکای آو دوستان. ختم با دلشی زنگ زد پرسانشین. لایکاتون گذارین، در کانال پادپیسات سکنین. امین نوار به لایک نمیشود دوستان. درست تماشای کردن عادی یکی تماشای خالی در کانال. میگذاریم با پنجمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که 1 حجره کوارتیر در 1 اتاج، مساحتی 35 کوادرات. شهر حصار اسماعیلی سامانی 210,000 نرخ. خانه نو ریموند داره، با تمامی چیز چوراش فروخته می شود. خب 1 حجره 1 اتاج 35 کوادرات. میگه گاراژ داره، حجت خانه داره، داکومنتو 100%. سنتری حصار داره، 210,000 نرخ داره. اینا مرامت دوستان زنگ زد ختم پرسیم بود. دوستان میگذاریم با ششمین کوارتیرای فروشی موزمون. کوارتیرای فروشی است که 1 خانگاه کوارتیر در 1 اتاج، مساحتی 43 کوادرات متر در 12 میکرورایون شهر خوجنده قرار دارد. میگه که 43 کوادرات را 235,000 حالتی کروبکا، یعنی که شکاتور کردگی تیار. 1 خانگاه در 1 اتاج قرار دارد، در 12 محله شهر خوجنده قرار دارد، روبروی مسجد. خب دوم 11 اتاجه، دوم 11. خب 10 اتاج نی دوم، مقصد نومی دوم 11 هم دوم ده، یعنی که 10 اتاجه خانه در 1 اتاج قرار داره. تریتوریای مسجد، سرویل ماتریال و دیگر خلاصه 235,000 43 کوادرات در امی دوم قرار داره. زنگ زد پرسان شختان. میگذاریم با هفتمین کوارتیرای فروشی. دوستان کوارتیرای فروشی است که 1 حجره کوارتیر در 1 اتاج، مساحتی 27 کوادرات. شهر بختر تیتس ارغانی پیشینه 250,000 نرخ، 27 کوادرات، ریمونتی زمانوی کردگی. فروشی قرار داره در شهر بختر نزدیک یوواری تیتس. دومین اتاج لیفت داره، در 1 اتاج قرار دارد. مکتب صدیق همش در نزدیکی خانه می باشد. خانه تعمیر خوب داره، حجت خانه داره، ترمیکس داره، پرده، کخنی، گارنیتور
ҳамаш пачка ҳолати хуб дар қарор дорад. хонаи истиқоматии фурӯшӣ квартира 250,027 квадратметр як хонага дӯстон дарҷи зангза пурсоншен. тец дар қарор дорад. назди ёвари тец будааст. шаҳри Бухтар, Қурғон Тепа. ин ҳамин хонаи мо срочна 250,000 сомонӣ. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки якхонага квартира дар Конибодом 30 квадратный метр дар сеюм этаж дар ҷавонони 11 будааст. дар шаҳри Конибодом 180,000 нарх. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. чӣ хел мебинен, ремонти бад нест, фасон хушрӯ. 180,000 сум 30 метри квадратӣ. боз маълумоти бештар тариқи рақамҳои дасти ахираш 8003 занг зада пурсоншен бача азиз. баъдан хонаҳотона ки равон карден адресҳоро пра нависен дарои кунен. ҳаракат карда видеонавор карда дарои кунен. баъд рафти видео, рафти гирифтани сурат, ҳамаи қисми хонатона видеонавор кунен, сурат гирен, роӣ кунен. аз пушти хона, дохили хонаҳоро, ҳамаи шароитошам видео кунен ки мардум фаҳма хона кадом ҳолатда қарор дорад. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ астае ки дуҳуҷрага квартира дар 10-ум этаж, духонагаи масоати 49 метри квадратӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ 220,000 сомон нарх. таи 50 квадрата 220,000 мега духонага ки ҳолати коробка ҳай. духонагаи фурӯшӣ коробка дар ноҳияи Рӯдакӣ 49 метри квадратӣ будааст. фурӯхта мешавад дар наздикии бино мактаб Садиқ ҳастай. бино об свети доимӣ дорад. 2 моҳ баъд иҷозати ремонт дода мешавад. 220,000 ҳозиреша нархаш. 49 квадрат 10 этаж ду хонага дар ҳолати коробка. кадомитон мехарен аз нуми Саудо ТВ ба дили пир метавонен муроҷиат бикунен бача азиз. лайкотона монен, подписатсия кунен. баъд хонаҳо арзонан, қиматан. ягон хонае ки мисол ба таби дилтон ҳамин аввола диден ё ки надиден, ҳатман ва ҳатман фикротона комментария кардана фуромӯш накунед бача азиз. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ астае ки дуҳуҷрага квартира дар 6-ум этаж масоати 65 метри квадратӣ. нигоҳ кунен, ремонтош хушрӯ кардагӣ фасонакай. духонага 65 квадрат ира сехонагаи фасонам кунен мешавад. яки уже кадян 6-ум этажда қарор дорад. якум маҳалла, якум микрорайони шаҳри Турсунзода Регари Пешина 345,000 нарх. люкс ремонти зур фасон замонавӣ. якум маҳалла доми 11А 6-ум этаж духонага 65 квадрат ремонт люкс срочна савдо мешавад. 345,000 сомон. рақамҳои ватсапшон дар экрани шумо аз нуми Саудо ТВ метавонен ба дили пир муроҷиат бикунем бача азиз. ма фақат навор мекунем дӯстон. мо дароӣ мекунем, мо навор мекунем. далчи хитон бо маслиҳат кунен. оиди ҳуҷҷатгузориву дигари хона хитон пирсем бо. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ астае ки дуҳуҷрага квартира дар 4-ум этаж, анаишам 65 квадратный метр. духонага дар 4-ум этаж дар шаҳри Хуҷанд дар 3-юм микрорайон дастай. ватсапшон ахириш 5055 зан занед. хона бо ремонт дар ҳолати хуб ҳама шароитора дора. мумкин ки алиши вариант ҳам дошта боша. хай пешниҳод кунен, маъқул боша, алишам мекунан. фақат участка қатӣ чӣ накунен, мақсад бача азиз, прилагат участка накунен. фақат ҳамин хонаҳои назди ҳавлигӣ ёки квартираҳо боша. агар ягон вариантҳои пешниҳод кунен, агар ки маъқул шава алишам мекунан. хел ба нарх ҳамин духонага 65 квадрат дар 4-ум этаж 3 микрорайони Хуҷанд 320,000 сомонӣ. занг зад далши маълумоти бештарша бигирем бача азиз. мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки сеҳуҷрага квартира дар 7-ум этаж масоати 80 метри квадратӣ. ана квадрат мана квадрат дар ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе 400,000 сомон 80 квадратный метр. нархи зур дӯстон.
ростан нархи зур дар 7 этаж темболӣ. Ака ноҳияи Фирдавсӣ ки ҷош боша ира ахтон аниқ кунен. Ба он хотир мегум бачаҳо ку вақте ки чизе рӯй мекунен маҳалла ба район ба ҷамоат ҳамаша фаҳмонен ки пешниҳоди мардумо бикунем. Баъдан баъзеётон мисол мегӯянд ки ҳамин хонаи ма савдо мешава намешава, биё реклама кунем биё накунем. Зависида ихтор мекунад бачаҳо. Хонае ки 200 000 бошад 400 000-ош мегӯян ура ҳеҷ ка намегирад. Ҳамин ҳаракат ка шумо рекламаро мехарем ё пул намекунем ки охир. Фикр кунен чанд сум аниқ кунен баъд сум тиҳен. Мегзарем ба 13-умин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. Хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 2 сотиқ замин дорои 3 ҳуҷра. Ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, 520 000 сомон нарх. хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулпарвар, сехонага, кухни, баня дар онда 15 метри квадратӣ подвал дорад. Яъне ки 3 ба 5 подвал доштааст. ҳоҷатхона берунда қарор дорад. об доимӣ, маршрути 54 ва 29. масоҳати замин 1.5 сотиқа ташкил метиҳад. Навор дӯстон ҷанбаст шид. Чизе ки ёфтем, рӯй кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондем. Ана бу далчи дар ҳамин WhatsApp рӯй кунен. Чизе ки боша рӯй кунен. Саудо ТВ реклама карда фурӯшта мегзора. YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Somon TG ва Одноклассика ва дигар сайтҳо. Зиндаву сарбаланд бошед бачаҳо.